ҳолдинги мухобироти веон бар асоси музокира бо ширкати Z Mobile тасмим гирифт тиҷорати худ дар Тоҷикистонро бифурӯшад. Хабаргузориҳои русӣ бо такя ба аҷонсии Bloomberg менависанд ки сухансари фурӯши сохтори Таком LCC меравад, ки молики ширкати Вимпелком буда зери номи Билайн дар Тоҷикистон хадамоти мухобиротӣ пешкаш мекунад. Аҷонсии Интерфакс менависад ки соли 2017 раҳбари собиқи ҳолдинги веон дар минтақаи Авросиё Михаил Гирчук аз даъвоҳо атрофи пардохти молиё дар Тоҷикистон интиқод кардааст. Вай дар суҳбат бо нашрияи Коммерсант гуфтааст, Билайн бо талаби мақомоти тоҷик розӣ набуд ва талош дошт аз роҳи додгоҳ ин масъалаҳоро ҳал кунад. Он замон Гирчук гуфта буд, ки барои пешбурди тиҷорат дар ҳама кишварҳои ҷаҳон шароити муносиби иқтисодӣ лозим аст. мақомоти андоз дар Тоҷикистон дар 2 соли охир 3 ширкати мухобиротӣ аз ҷумла Билайнро барои мушкили пардохти молиёт гунаҳгор карданд. Мақомот гуфтанд, Тисел, Мегафон ва Билайн бояд ҷарима бандӣ шаванд. Аз ҷумла ширкати Билайн 151,3 миллион сомонӣ ва Мегафону Тисел 155 миллион сомонӣ ҷарима шуданд. Билайн ва Мегафон дар баҳсҳои додгоҳӣ натавонистанд ғолиб оянд. Аз сӯи дигар соли 2014 ҳолдинги веон ҳам дар 4 соли охир бархе аз намояндагиҳои худро дар Лаос, Канада, Зимбабве, Бурунди ва дар Африқои марказӣ ба фурӯш додааст.